эмгузаронии фурӯшандагону кормандони бозори марказии вилояти суғд аз ҷониби табибони маркази саломатии шаҳрии рақами 3 бо дастури раиси вилояти суғд соати 8 оғоз гардид ки табибон баъди чен кардани фишори хун ва муайян кардани бемориҳои ҳамрадиф фурӯшандагонро эм карданд. бениқоб асло ҳоҷро наброед реҷаи ниқоби ҳамаҷо машқур ҳамаҷо асло намемонад штамм шумо асло аз ёд наброед. ба гуфти намояндаи маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри хуҷанд бо дастури раиси вилояти суғд корҳои профилактикӣ ва безараргардонӣ ҳамарӯза дар маконҳои серодами маркази вилоят гузаронида мешавад. эмгузаронии фурӯшандагони бозори панҷшанбе ин пешгирии аҳолӣ аз бемории паҳнгаштаи коронавирус мебошад. барои эмгузаронии аҳолии вилоят ҳозир аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қариб 500 000 воя ваксинаи модерна истеҳсоли амрико ҷудо гардидааст ва аз тарафи марказҳои саломати ҳудуди хизматрасони шаҳру ноҳияҳо эмгузаронии аҳолӣ бо ин ваксина гузарондашуда истодааст. чихеле ки мо медонем роҳи ягонаи пешгирии сироят ва фавқ ин эмгирӣ мебошад. ман аз фурсати муносиб истифода бурда ба аҳолӣ муроҷиат намуда гуфтаниам ки шаҳрвандони азиз биёед эм гирем, эм зидди бемории коронавируси covid-19. инчунин гуфтаниам ки ҳамаи кормандони соҳаҳои гуногуни хизматрасонӣ ба аҳолӣ савдо хизмати маишӣ ва дигару дигарҳо бояд ки эм гиранд. аз тарафи марказҳои назорати давлати санитарии эпидемиологӣ ҳангоми надоштани сертификати эм гирифташуда оиди сирояти коронавируси covid-19 ба кор иҷозат дода намешавад. ба фурӯшандагон ваксинаи намуди амрикоии модерна гузаронида шуд. ба гуфти худи эмгирифтагон маъмурияти бозор ва намояндагони тандурустии вилоят огоҳ намуданд фурӯшандагоне ки эм нагирифтанд ва бо худ сертификати тасдиқкунандаи эмгирифтаро надошта бошанд барои савдо кардан дар ҳудуди бозор иҷозат намедиҳанд. дар асоси дастури супоришҳои ситоди ҷумҳуриявӣ ва инчунин маҳкумоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд барои пешгирии касалии коронавируси covid-19 ҳамарӯза дар дохили бозори панҷшанбе корҳои безараргардонӣ аз ҷониби маъмурияти бозор ва инчунин бо ҳамкорӣ яъне шӯъбаи дезинфексияи шаҳри хуҷанд корҳои фаҳмондидиҳӣ ва инчунин корҳои санитарӣ гузаронида мешавад. имрӯз бошад дар дохили бозори панҷшанбе барои пешгирӣ ва сироятёбӣ ва фавқ иммунизатсия ташкил карда шудааст. ҳамаи соҳибкорон ва фурӯшандагон ва инчунин кормандони бозори панҷшанбе барои гузаштан аз иммунизатсия яъне имкунӣ ҳозиранд ё ин ки нуқта ташкил карда шудааст. мутаассифона аз ҷониби баъзе шаҳрвандон қисман гӯем агар бениқоб ба дохили бозор ворид мешаванд ё ин ки масофаи фосилӣ байни ҳамдигарро риоя намекунанд лекин маъмурияти бозор оиди ин гуна корҳо ҳамарӯза корҳои фаҳмондидиҳӣ гузаронида шуда истодааст. новобаста аз он ки бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмгузаронӣ ройгон мебошад мутаассифона бархе аз фурӯшандагон бемасъулияте карда барои қабули ин вояи пешгирикунанда намеоянд. қисме дигар бошад сари вақти муроҷиат карда бо изҳори миннатдорӣ барои чунин ғамхори эм қабул мекунанд. мо кормандони маркази саломатии шаҳри рақами 3 шаҳри хуҷанд тибқи супоришу дастури ситоди ҷумҳуриявӣ ва ситоди вилоятӣ баҳри пешгирӣ аз бемории коронавирус дар бозори панҷшанбе ду нуқтаи эмгузаронӣ ташкил кардем. маркази саломатии шаҳри рақами 3 бо ваксинаи модерна таъмин шудааст ва тамоми сокинонро бо ин ваксина мо эмгузаронида истодем. ваксина ягона роҳи пешгирии ин бемории сироятии коронавирус ин гузарондани ваксина мебошад. ҳамна эҳтиромона хоҳиш мекунем омода ваксинаро ройгон аз нуқтаҳои ташкил кардагӣ гиретон. фурӯшандагон қайд намуданд ки имрӯзҳо баҳри солимии ҷомеа ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ваксинаро аз хориҷ бо нархи гарон ворид намуда сокинонро ба қабули эм ба таври ройгон даъват мекунанд ва ҳар нафар бояд масъулият ҳис карда барои солимии ҷомеа саҳмгузор бошад. сокини шаҳри хуҷанд ваксина гирифтанд. аз ҳама сокинон хоҳиш мекунам ки ваксина гиранд. қабули эми зидди вирусӣ имконият медиҳад ки ҳам худ ва ҳам аҳли оилаи худро солим нигоҳ дорем. аз ин лиҳоз аз тамоми шаҳрвандон дархост карда мешавад ки саривақтӣ ба марказҳои саломатии макони зисти худ муроҷиат намуда эм қабул карда дар самти солим мондани ҷомеаи шаҳрвандӣ саҳмгузор бошанд.